ба зиёда аз 50 нафар толибилмони синфҳои болоии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ғайридавлатии гимназияи ба номи Йоган Фолфанг Гёте маъракаи иттилоотӣ гузаронида шуд. Чорабини мазкур бахшида ба 75-солагии Созмони Милали Муттаҳид бо дастгирии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон амалӣ гардида истодааст. Сурайё Саидова, ҳамоҳангсози лоиҳаи Ассотсиатсияи зиёёни илмии техникии Тоҷикистон, таъкид намуд, ки мақсади гузарондани семинари маълумотдеҳӣ дар маҳаллӣ гардонии ҳадафҳои рушди устувор, мониторинг ва арзёбии дастовардҳои стратегияи миллии рушд арзёбӣ намуд. ҳамчунин дар семинари маълумотдеҳӣ оид ба 17 стратегияи рушди устувор аз ҷониби намояндагони Ассотсиатсияи зиёёни илмии техникии Тоҷикистон ба толибилмон шарҳ дода шуд. Гуфта шуд, ки сентябри соли 2015 Тоҷикистон дар қатори дигар кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид ҳадафҳои рушди устувор то соли 2030-ро қабул намуд, ки шиори он фарогирии саросарӣ мебошад. ки мо ин маълумотро ба онҳо пешкаш намудем, бисёр аз тарафи мактабачон бисёр як гуфтушунидӣ бисёр шавқовар ва хуб гузашт, барои он ки бачаҳо бисёр фаъол буданд ва аз рӯи гапи онҳо ман аллакай фаҳмидам, ки онҳо маълумот дар бораи 17 ҳадафҳои рушди устувор як маълумоте пайдо карданд ва медонистанд. аз таърихи ташкили Созмони Милали Муттаҳид ва аъзоёни он ёдоварӣ намуда гуфт, ки ҳоло 192 кишвар узви ин созмон мебошад ва Тоҷикистон низ аз нахустин рӯзи касби истиқлол барои узвият дар ин созмон дархост фиристода буд ва 2 марти соли 1992 ба узвияти созмон қабул гардид. бояд қайд кард, ки семинар дар шакли лексионӣ ва интерактивӣ ташкил карда шуд. лоиҳаи мазкур аз ҷониби Субт Грант амалӣ гардида истодааст. донишҷӯёни устудон бардошти худро аз ин семинар чунин баён намуданд. Конечно же, мы очень приветствуем такие мероприятия, потому что в дальнейшем такие мероприятия смогут повлиять на кругозор учащихся нашей гимназии, на уровень знаний тоже, может быть, повлияет. Цель ООН мне очень понравилась. Они хотели помочь всем странам, и именно там в ООН разрешались все вопросы. Они решали все глобальные проблемы. Вот что мне понравилось. Эта идея, концепция всего этого мне очень понравилась. И еще одна самая интересная и самая нужная задача ООН – это устранение экологической проблемы. То есть, как мы можем видеть, в настоящее время очень много пожаров и очень много потепления. И ООН также решает данную проблему. Я надеюсь, что в будущем тоже смогу внести вклад в устранение данной проблемы и чем-то помочь данной организации. маъракаи иттилоотӣ дар ду мактаб Паймони Азизон ва Гулчини Маърифат низ гузаронида мешавад. он то охири ҳафта доир карда мешавад. ҳамчунин дар охир барои толибилмон озмун низ пешниҳод мешавад, яъне толибилмоне ки дар семинар иштирок намуданд ҳамаи маълумотҳои гирифтаашонро дар озмун ҳамчун презентатсия ё худ муаррифӣ пешниҳод менамоянд. ғолибони озмунро бошад тӯҳфаҳои хотиравӣ интизор аст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.